салому алейкум тамошобинони азиз, умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад видеои имрӯза аз бозори Корвон. ҳозир мехоҳам барои шумо ангуркаҳои гили қаламфура нишон диҳам. ангуркаҳош мулоими хушрӯвай мисли ҳарвақта нест. мисол анаи намудо ано пеша бинед ангурка ва ё камакак арзонтаран. метраш намедонам 45 маям хеле ангуркаи хитоӣ мегӯянд. нура ана инора ангуркаи туркӣ мегӯянд. мулоимак ҳичи намешавад. 3 метраш амха сангои дизайн задагай 3 метраш 200 сомонӣ будай. касе ки мисол гирифтан мехоҳанд нависед нархи донашай оптимда бо арзон мешавад. иношам ҳамин нархай. ишнакам сифаташ дигартар. иш шохай. ана инаш мулоимак кстада хушрӯ меброя. ана инамуд бо ҳаст. евростил. иношам нархош ҳама хеле ая 200 ё қиматара. инош бо камакак қиматар будай. инош 220 будай. вале аз ин дадида ана инаш хушрӯ мулоим. хулас дӯстони азиз, видео аз бозори Корвон тарафи фаҷарка ноливои дарвоза пешниҳоди шумо шуда истодааст. ҳозир агар хоҳед омада бохтон аз наздик бинед. даставкаям дорем.